яка ба худон худ чашми надорӣ кадесай ки ба ин видео кадаги ёфтияну дар қурғон буда. салом дӯстони азиз, имрӯз як хабари хуш ба ҳама мардуми тоҷик аст ки як фарзанди як модар 15 рӯз пеш, як моҳ 15 рӯз шуда аз хона биромадааст. мо ҳамин дина парирӯз видео кардем, мондем ки ҳамин бародаро касе ки маълумот дошта бошад дар бораи ҳамин бародар гап занем ки модараш интизор аст. дӯстони азиз салому алайкум. Як ду рӯз пеш як бародар ба номи Юнус ба мо як расм фиристон. ана баъд як ду сухан кард. Мана ин бародар аст, ин ҳамин бародар, ана ҳамроҳи ин бародар як бародари дигар мо ҳамин расмашро мебинед. Як бародар дар Тоҷикистон кор мекард, шогирда шудааст. салому алайкум акаҷон, сози хубӣ, саломатиёт хубай датиҷонам ака. чиёл дори акаҷон, шинохти мара акаҷон, маем найнавоз ака, як хизмат мекард ака датиҷонам. як шогирдам ака дар Тоҷикистон ака, нами як мошид гум шуда акам суратама партам ака дам канал дакам видео ракадама парто датиҷонам. то чанс медам тай видео масалан банавис кам кам кадом бинам ёдама биёваш 1000 сомон 10000 сомон ака хайме темшака. акаҷон датиҷонам ака, нами шогирд ака гум шуда ака датиҷонам не ака як суратош ака да булам видео дмон ака ай ваҳдат ака хонашон. акаҷон дариши ҷонам акаҷон дар Тоҷикистон ака, дар Тоҷикистон ака не мо якни мошини сайн ака ба худо гум шуда озина акаҷон номероша роид мекунам датиҷонам номроя мо занака. айна акаҷон дариши ҷонам акаҷон нами номероро ака номерои Тоҷикистон ай датиҷонам акаҷон амёрамон да болаим видео датиҷонам ҳози ака агар вақт дошта боши ҳози кинаш дариши ҷонам ака. гап нест датиҷонам акаҷон, як хизмат акаҷон. акаҷон бо худам мо чаша занг зад датиҷонам гу хай холаҷон бо чи хешдага гум шдага исуси бо хай хил фамака любо хизмат чи акаҷон алоха ка марам даме ки Екатеринбургум акаҷон. чокади акаҷон видео ра сиям какади накади ака. гап нест датиҷонам акаҷон ба худо чаш гирия изол кади сай ба худо мега не амузиё чи ба чаш гум шда ба худам занг зада юнуҷон хай исуси бо чи шинос муно дори гуфти сай хай датиҷонам акаҷон хай ба бинишам. акай ки дариши ҷонам прос ҳамун видеош ҳамун хинадори акаҷон парти дариши ҷонам. салому алайкум ака, чокади сози хубӣ, саломатиё хубай ака. ака ба худон худ чашми надорӣ кадесай ки ба ин видео кадаги ёфтияну дар қурғон буда. ба худон худ даво додесайд ки ака дар қурғон ака дар як номбойхона буда фаҳмиди ака. кадом ин видеоро тамошо када манам полни да ҳама ҷо роиш кадом видеоро дар қурғон дар як номбойхона кор кадиса буда ай мактаб гирехта. акали боам хеле хабарол бисёр меша бо мепартам дака датиҷонам. азиз, ман боварӣ дорам ки агар шумо канали моро дастгирӣ кунед, канали мо яке аз каналҳое мебошад ки барои мардуми ғариб, барои мардуми халқи тоҷиқ кӯшиш мекунад ки кӯмаки худро расонад. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик, классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот